владимир жириновский раиси ҳизби либерал демократии русия рӯзи 6 апрел дар синни 75 даргузашт. ин сиёсатмадори ҷанҷолӣ дар аввали моҳи феврали имсол дар бемористон бистарӣ гардид. пизишкон гуфта буданд ки ӯ ба коронавирус гирифтор шудааст. жириновский бо изҳороти баҳсбарангезаш дар бораи тоҷикистону муҷрони корӣ низ шинохта мешуд. дар ин бора ҳоло бо ҳамкорам Тоҳири Сафар суҳбат хоҳем дошт. Тоҳир, пештар аз ин ҳам як дафъа хабари марги Владимир Жириновскийро нашр карда буданд, вале рад шуд. ин дафъа дар куҷо ва кӣ ин хабарро эълон кард? хабари марги Владимир Жириновский ягона раиси ҳизби либерал демократии Русия ки бахусус муҳоҷирони тоҷик ӯро хуш надоштанд дар ҷаласаи думаи давлатӣ палатаи поёнии парлумони Русия эълон шуд. баъди он ки Вячеслав Володин раиси дума ин хабарро расон, вакилони Русия хотираи ӯро бо як дақиқаи сукут гиро медоштанд. тарафдорони Жириновский дар ҳизбаш бо як баёнияи кӯтоҳе марги ин сиёсатмадори ҷанҷолиро ки аз ҳаводорони барқарории империяи Русия буд, зарбае ба тамоми Русия, артиши он ва тарафдорони Жириновский номиданд. мақомоти вазорати тандурустии Русия гуфтанд ки барои наҷоти Владимир Жириновский гирифтори COVID-19 шуд, тамоми корро карданд, аммо ӯро наҷот дода натавонистанд. ин сиёсатмадори ҷанҷолӣ 6 дафъа номзад ба мақоми раиси ҷумҳури Русия буд ва он гуна ки худат ҳам гуфтӣ, бо баёниҳои баҳсбарангезаш дар бораи миллатҳои ғайри рус ва гоҳо тавҳину таҳқири миллатҳои дигар аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик маъруф гашта буд. ва ӯ як дафъа ҳам гуфт ки пас аз раиси ҷумҳур Владимир Путин дуввумин фарди бонуфуз, маҳбуб ва обрӯманд дар Русия аст. зимнан ӯро сиёсатмадорони дигар ва матбуот гоҳу забони Кремл меномиданд. дар ин бора ба мову бинандагон бештар мегуфтед? дар воқеъ Владимир Жириновский аввалин ҳизби мухолифи давлат дар Русияро дар солҳои 90 таъсис дод ва баъди соли 2000 яке аз муттаҳидони асосии ҳукумат шуд. баёниҳои баҳсбарангезе ки ӯ медод баъди муддате аз тарафи ҳукумати Русия амалӣ мешуд ва ё ба воқеият табдил меёфт. ҳоло дар интернет як суҳбати видеои ӯ чарх мезанад ки чӣ гуна дар бораи нақшаи ҳамла ба Украина суҳбат мекунад ва як дафъа низ гуфта буд ки Украинаро бояд субҳ вақте ҳама хоб ҳастанд бомборон кард. Жириновский як замон гуфт ки дар солҳои ҷанги дохилӣ русҳоро дар Тоҷикистон қатли ом карданд ва ин баёния хашми ҳукумати Тоҷикистонро ҳам барангехт ки гуфт баёния асосе надорад ва аз тарафи як сиёсатмадори нажодпараст садо додааст. ва ӯ як дафъаи дигар гуфт ки авфи муҳоҷирони тоҷик дар Русия кори дуруст нест, зеро ба қавли Жириновский онҳое ки дар Русия авбошиву таҷовуз мекарданд дигarbora ба кишвар бармегарданд. вале шаҳло инро ҳам бояд гуфт ки Жириновский як дафъа ба Тоҷикистон сафар кард ва аз он ҷо баргашту гуфт ки Тоҷикистон як дӯсти воқеи Русия аст. бале, сипос барои суҳбат.